ҳамин мегӯм дар ҳақиқатан дунё ба охир расидааст ва кай ки масалан Худо ягон мардума мезанад, Худо ҳамаро мезанад. Намегӯяд ки дар он ҷо хубаш аст, бадаш аст. Не, ҳамаро нести нобуд мекунад. Фаҳмидед? Ва ҳатто дар вақте ки таърихи Бабилон гӯем, дар Бабилон кай ки тамоми миллатҳо буданд, ба ҳар гуна забонҳо ҳарф мезаданд, ҳар гуна динои худашона доштанд. Худо зад шуна, парешон кард шуна, нести нобудшон кард. Ва имрӯз чӣ гапи хабар шидааст дар тарафҳои Аврупо? Як хеле одамо мегӯянд чаро моро дӯст намедоранд. Аввал биед як бор намеи видеонаворо тамошо кунем, чӣ гап хабар шидааст дар ҳамин тарафҳои Аврупо ва Канада ва Амрико ва дигар давлатҳо. Хуб, як бор биед тамошо кунем. Инҷо ба фикрам Фаронса аст, кадом ҳамин маъракаҳои ҳиндуё. ин ҳаминҷа дар худои худшона ба фикрам кашидастанд. Бо намедонам касе донад нависед. Ин ҳамиаш ба фикрам худои худшон. Инҷо бошад рӯзи Ашура ҳаст. Шиамазҳабо қайд мекунанд рӯзи ёддошти куштани набераҳои Расулуллоҳам Ҳасану Ҳусейн. ин ҳамин гуна хулоса мекашанд либосошона, баъд худошона мезананд. як хело ҳастанд кордам мегиранд, корд кати худошона мезананд. ин дар Аврупо ҳаст. Немо давоми идшон гирифта какусоя задастанд дар марказҳои Аврупо. хуб, як ҷашнишонае. инҷо бошад рӯзи мавлуди паёмбар Муҳаммад Мустафо саллаллоҳу алайҳи ва саллам дар яке аз шаҳрҳои Бритониё ҷашн гирифтастанд. нами буромадам. хуб, ин ҳамин гапи хабарҳо дар Аврупо айни ҳол ҳаст. Ана ҳар як масалан мусулмон, ана масеҳӣ, ана ҳинду, ана буддист, дигар динҳо ин ҳамин гуна ҷашношона мегиранд дар тарафҳои Аврупо ва Амрико ва ана Австралия, дигар минтақаҳои дунё. Ва мардуме ки дар он минтақа бисёрӣ зиндагӣ мекунанд, хеле дӯст намедоранд ин ҳамин чорабиниҳоя. Албатта ки ман ба зидди ин чизе надорам. Хуб, ҷашн мегиранд, ҷашн гирифтан гиранд, мушкиле нест. Ба ман мушкиле нест. аммо як чи хотиррасон мекунам, чаро мегӯянд ки моро дӯст намедоранд. Бибинед, оиди Тоҷикистон гӯем масалан, ҳамин кай ки Тоҷикистон ба як чанқа хитоиён омаданд ва онҳо яъне фарҳанги худро оварданд Тоҷикистон ва дар Тоҷикистон якчанда молу маҳсулота хулоса киштану хӯрданд, ҳамун чи саг, харам қапиданд, бо қурбоққаи мурваи ғайра дигар корое мекарданд. Бибинед чӣ гуна ба мардуми Тоҷикистон яъне як зарбае буд, яъне ки бисёри тоҷикистониё гуфтанд ки шумо хитоиё ихелен ухелен, хулоса ҳар гапи зиёде заданд. Ва як тасаввур кунед ки хитоиё на танҳо хитои хуб, ҳамин ҳиндиё Тоҷикистон биёнд ва дар маркази шаҳри Душанбе ин ҳамхел чорабиниёшона гузаронанд. ё ки хуб, ҳиндӣ не ҳамун мусулмоно ҷамъ шаванд дар маркази шаҳри Душанбе ҳамон рӯзи Ашурара гузаронанд ва ин ҳамин худшона зананд, ҳам хеле хулоса гапи корҳо шавад. Фаҳмидед? Ва ба фикри ман ба бисёр тоҷикистониё ин гапи хабарҳо маъқул намешавад. Албатта ки бисёр мумкин гапи зиёде шавад. Бо намедонам, мумкин як хело қабул кунанд, гӯянд ки мушкиле нест, ҳама мо одам ҳастем, ҳар кас чорабинии худро дорад. Аммо ба фикри ман аст, боз мегӯям, хуб мешид ки ин ҳамин чорабиниҳоя чи мусулмонӣ, чи масеҳӣ, чи буддӣ, чи дигаре ҳар як кас дар ҳамун минтақаи худаш ҷашн мегирифт, яъне дар масҷидҳои худашон. Бибинед, ҳар як ҳинду дар ин ҷо масҷиди худаша дорад, ҳар як мусулмон масҷиди худаша дорад, буддизм масҷиди худаша дорад ва ҳар як кас ҳамин дар масҷиди худаш ҷашн гирад, беҳтарин кор мешид, барое ки дар ин ҷо ҳар гуна одамо ҳастанд. Бовар кунед, хубшам ҳаст, бадшам ҳаст. Фаҳмидед? Ва аз сабаби ин ҳамин гапи корҳо бибинед, дар маркази шаҳр гирифта ҳамин какоса шапидастанд дар замин, кафондастанд. Албатта ки ҷашни инҳо барои онҳо хуб аст, аммо мумкин ки ба одамое ки дар Бритониё зиндагӣ мекунанд маъқул нест. Ҳамин комментарияшо кай ки мехонӣ, бовар кунед, бисёриш маъқул нестанд, бисёри гапҳои бад менависанд. Фаҳмидед? Ва аз ҳамин сабаб ман фикр мекунам ки ҳамин мусулмонон масалан Ашурара дар
масҷид бояд қайд кунанд, ана рӯзи ҷашни зодрӯзи пайғамбара дар масҷид бояд қайд кунанд, ана дигар нами таҷлило маросимое ки мешавад бояд ки дар масҷидҳо ҷашн гиранд ва ҳиндуиям буддистҳоям хуб мешид ки ба фикри ман дар масҷидҳошон ҷашн мегирифтанд. Ана дигар маросимое ки масалан хуб ғайридинӣ аст, хуб мумкин иҷозат бошад ягон рақс бозӣ намедонам, хуб дар дигар ҷоҳо ҷашн гиранд мушкиле нест ба фикри ман, аммо ҳамо ҳатто рақс бозиам дар ҳамин якчандта видеонавораи дидем дар тарафҳои Канада. бовар кунед ҳамин ҳазорҳо одамо ҷамъ шидагиян бо охи чӣ комментариёша мехунӣ, охи хандада мемӯрӣ, фаҳмидед. Ҳамин аз дигар барои ҳамин гуфтанем ки чихе русо мегӯянд в чужой монастыр со своими законами не ходят. ҳаракат кунем мо масалан тоҷико ҳаракат кунем бояд ки нами феъли худро, фарҳанги худро, масалан фарҳанги хуби худро, албатта ки тоҷикон хеле фарҳанги хуб доранд, фарҳанги хуби худро дар ҷаҳон паҳн кунем. Ана феъли рафтори суханронии бади худро дар ҳамон хонаи худ монем, фаҳмидед. Ва имрӯза ҷаҳон ин ҳамин аст. Чаро гуфтам ки ба оқибат расидааст? Бибинед, дар вақте ки ана худованди карим пайғамбарошона роҳ мекунад барои ба роҳи рост бурдан мардума, ана албатта ки хеле ба душвориҳои зиёд рӯбарӯ мешаванд пайғамбаро, аммо худо нест нобуд мекунад. Худо нест нобуд мекунад тамоми мардуме ки бар зидди дини худованд аст, фаҳмидед. Ва ин ҳамин гапи хабаро шудастааст. Ва чӣ гуна дар Бабилон буд, Бабилон масалан чихе гуфтем ин ҳамин гуна хабарҳо буд, масалан ҳар гуна миллатҳо, ҳар гуна динҳо буданд, худо нест нобудшон кард, фаҳмидед. На танҳо Бабилон, дигар ваём ҳадисом таърихам гузаштагӣ аст ки дигар мардумам худо нест нобуд кардагааст, аммо ин ҳамиам як барои мо як нишонаи охират аст ба фикри ман. Бо худо хубтар медонад. Хуб, шумо чӣ фикр доред? Дар коммент нависед. Зиндаву сарбаланд бошед.